фаслҳои сол аз он ҳосилбардорӣ менамоянд. Дар ҳудуди ҷамоат тамоми намуди зироатҳо кишт мешавад, аз ҷумла гандум, ҷав, ҷувори мака, хӯроки чорво, картошка, пиёз, дигар намуди сабзавотҳо. Алон ҷамъоварии гандум рафта истодааст, ҷамъоварии ҷав гузашт ва вақте ки заминҳое ки аз ҳосил ғундошта шид, кишти такрорӣ дар он гузаронда мешавад. Аз қабили лубиёгиё, донагиё, мош ва дигар намуди зироатҳо кишт мекунем. Барои таъмин кардани захираи дусолаи хӯроки аҳолӣ мо кӯшиш мекунем ки пешравӣ кунем. Нашъунамо ва ҳосилбандии хуби ниҳолони пахта дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Ситораи Сурх аз ҳавасмандӣ, ҳамкории кишоварзон бо олимону мутахассисони соҳа ва шароити созгор ба монанди заминҳои ҳосилхез, дастрасӣ ба тухмӣ ва техника ва таъмини оби полезӣ мебошад. Мо дар ҳудуди ҷамоат 1220 гектар пахта кишт кардем, ки нашъунамои пахтаи мо бисёр хуб аст ва алон дар он замине ки мо ҳузур дорем зиёда аз 140 гектар замин зери плёнка кишт шудааст, ки дар ҳудуди ҷамоат аввалин бор аст ин кор. Баҳри боз ҳам тақвият бахшидани самаранокии замин истифодабарӣ дар доираи дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати истифодаи мақсадноки заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ ва наздиҳавлигиву президентӣ, ҷамъоварии ҳосили маҳсулоти тайёр, вусъати кишти такрории зироат ва бо истифода аз мавсими мусоид захира намудани маҳсулоти ғизоӣ ва суғд дар ҳар як хонадон на камтар барои 2 сол тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон дар ҷамоати шаҳраку деҳот гурӯҳҳои корӣ бо сокинон суҳбату вохӯриҳо анҷом медиҳанд. Аз ҳисоби занои фаъоли ноҳия як гурӯҳи корӣ кардаем. Ҳар як хонадон рафта захираҳои ӯро мебинем ва истифодаи анаму занҳои ҳунарманди ноҳияи Ёвон, ки аз анамин меваҳои тару тоза, аз анами зироатҳои тару тоза барои захираи зимистон, барои бою ғанӣ гардондани хонадони худ консерваҳо, ҳар гуна маҳсулотҳо омода мекунад, ки мо боздид мекунем. Имрӯз дар дилхоҳхонаи ноҳияи Ёвон агар дароед, то 200-250 ӯ тарафаш болотар ҳамин хел маҳсулотҳои консервагӣ омода карданд ва аллакай барои фасли зимистон омодаанд, гӯем хато намекунем. Сокинону кишоварзони ноҳияи Ёвон назди хеш мақсад гузоштанд, ки бо истифодаи мақсадноки ҳар қитъа замини корам дар таъмини талаботи бозори истеъмолӣ ва тақвияти иқтидори содиротии мамлакат ҳиссаи муносиби худро гузоранд. Исмоил Соҳибназарён, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Ёвон, Ахбор. Имрӯзҳо дар хоҷагиҳои кишоварзии вилояти Суғд иҷрои корҳои саҳроӣ ба монанди дарави ғалла бо маром ҷараён дорад. Аз ҷумла дар аксари шаҳру ноҳияҳои кишоварзии вилоят ҷамъоварии ҳосили ғалла бо истифода аз техникаҳои муосир ба роҳ монда шудааст. Гузориши ҳамкоронамон. Давоми бештар аз 10 рӯзи охир, ки дар аксар шаҳру ноҳияҳои кишоварзии вилояти Суғд ҷамъоварии ғалла бо маром идома дорад, барои иҷрои саривақтии корҳои марбут ба ғуничини ҳосил деҳқонон асосан аз комбайнҳои ғалладарав ва техникаю таҷҳизоти тойбандӣ васеъ истифода мебаранд. Як қисми техникаю механизмро корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷикагролизинг тариқи амалиёти иҷораи молиявӣ ба хоҷагидорони вилоят дастрас намудааст. Корхонаи мазкур аз соли 2017 инҷониб ба кишоварзони шаҳру ноҳияҳои Конибодом, Бобоҷон Ғафуров, Ашт ва шаҳристони вилояти Суғд 10 комбайни ғалладарави замонавӣ, ки истеҳсоли Русия ва Олмон аст, дастрас намуд ва имрӯзҳо ҷамъоварии ҳосил тариқи он сурат мегирад. Ба таъкиди мутахассисони соҳа, бартарии комбайнҳои нав дар он аст, ки ҳосил дар муҳлати кӯтоҳ, беталаф ва бо харҷи кам ҷамъоварӣ карда шавад. Дар ин ҷо ҳам комбайн мавҷуд мебошад, ҳам тракторҳои шудгоркунанда, ҳам комбайнҳои ғалладарав, ҳам тойбандҳо ҳаст. Ин ба мо имконият медиҳад, ки дар муддати бисёр кӯтоҳ беталаф ғалладонигиҳои ҷамъоварӣ намуда барои гузарондани кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ чораҳои мушаххас андешем. Зеро чанд қадаре ки мо тезтар ғалладонигиҳои ҷамъоварӣ кунем, коҳро аз замин бардорем, мо ҳамон вақт шудгорро гузаронда барои кишти такрории зироатҳо шароит муҳайё мекунем. Имрӯз мана аллакай дар майдони 1475 гектар мо кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ гузарондем. Дар давоми 5 моҳи аввали соли равон корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг дар вилояти Суғд барои хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияҳои Деваштич, Мастчоҳ ва Бобоҷон Ғафуров 6 адад таҷҳизоти ҳозиразамони тойбандии РСА 86 ва 98 дастрас намуд. Ҳоло тариқи таҷҳизоти мазкур хоҷагиҳои деҳқонӣ коҳи гандумро тойбандӣ намуда ҳамчун хӯроки чорво барои давраи зимистон захира менамоянд. Таҷҳизоти нави тойбандӣ аз чанд ҷиҳат бартарӣ дорад. Дар навбати аввал назар ба таҷҳизоти замони гузашта самаранокии кораш бештар буда, дар давоми як соат бештар аз 250 дона пресси коҳро бо сифати баланд омода мекунад. Ин ҳам дар ҳолест, ки дар замони пеш тариқи чунин таҷҳизот дар давоми як соат ҳамагӣ 100 дона пресси коҳ омода карда мешуд. Таҷҳизоти тойбандӣ тариқи амалиёти иҷораи молиявӣ ба муҳлати 3 сол ба хоҷагидорони вилоят пешниҳод карда шудааст. Техникое ки корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг ворид менамояд, ҳама техникаҳо техникаҳои ҳозири нишондиҳандаҳои хеле хуб доранд. Якумиш ин ки маҳсулоти коршон нисбатан ба техникаҳои муқаррарӣ зиёд мебошад. Сарфи хароҷот барои таъмир бисёр кам мебошад. Инчунин сарфи сӯзишворӣ низ нисбати техникаҳое ки кӯҳна шуданд хеле паст мебошад ва ин ба мо даст медиҳад, ки ҳосилнокии зироатҳои зиёд кунем, харҷ кам кунем, даромади деҳқонон зиёд шавад. Тибқи маълумот, дар давоми 5 моҳи сипаришудаи соли равон корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг барои хоҷагиҳои деҳқонии вилояти Суғд ба маблағи бештар аз 5 миллион сомонӣ техникаю таҷҳизоти муосири кишоварзӣ дастрас намудааст. Аз соли 2008, ки оғози фаъолияти филиали Тоҷик Агролизинг дар вилояти Суғд аст, ин нишондиҳанда наздики 100 миллион сомониро ташкил медиҳад, ки ҳадафи корхона дастрас намудани техника ва таҷҳизоти кишоварзӣ, гузаронидани амалиёти иҷораи молиявӣ ва хизматрасонии техникӣ ба хоҷагиҳои деҳқонӣ ба ҳисоб меравад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, Ахбор. Бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор зиёда аз 17 километр роҳҳои маҳаллӣ пурра мунфарҷ карда шуда. Ҳоло кор дар ин самт идома дорад. Аз ҷараёни корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар ин ҷамоат ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. Беш аз 2 километр роҳи деҳаи Чуқураки ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор бо дастгирии сокинон, шахсони саховатпеша ва соҳибкорони маҳаллӣ мунфарҷ карда мешавад. Ин масир аз шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Турсунзода то дохили деҳа тӯл кашида ниёз ба таъмир дошт. Акнун иқдоми пешгирифтаи сокинон дар ҳалли мушкилоташон заминагузорӣ намуда, ҳаракати бемамониати воситаҳои нақлиёт таъмин мегардад. Барои корҳои таъмирии роҳ, кормандон ва техникаҳои роҳсозии муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳр сафарбар шудааст. Сокинон чунин ташаббускориро амали хайру савоб барои пешрафту ободии ватан ва дастгирӣ аз сиёсати созандаву ободкоронаи ҳукумати мамлакат маънидод мекунанд. Ҷиҳати сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор зиёда аз 17 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфарҷ гардида, 10 километр бетонпӯш карда шудааст. Дар чунин рӯҳияи созандагиву бунёдкорӣ бо саҳми сокинону соҳибкорон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҳоло дар деҳаи Кӯҳон сохтмони бинои дуошёнаи таълимӣ ва дар деҳаи Шопури ҳамин ҷамоат сохтмони бунгоҳи тиббӣ бо 3 утоқи корӣ барои 142 хоҷагӣ ҷараён дорад. Ҳамзамон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 77 деҳаи Мавлонҷари боло бунёди бинои нави сеошёнаи таълимӣ иборат аз 14 синфхона, 2 озмоишгоҳ барои фанҳои химия ва биология ва 2 утоқи корӣ идома дорад. Мувофиқи қайди ҳуҷҷатҳои расмӣ бинои асосии ин муассисаи таълимӣ соли 1975 сохта шуда, бо гузашти солҳо ниёз ба аз навсозӣ пайдо карда, мушкилоти норасоии ҷойи нишаст пеш омада буд. Тибқи иттилоъ, дар соли хониши 2024-2025 дар ин муассисаи таълимӣ 511 хонанда таҳсил мекард, ки ин шумора соли таҳсили 2025-2026 аз ҳисоби қабули синфҳои якум ва гурӯҳи инкишофи кӯдакон афзоиш меёбад. Бо назардошти ин, сокинони деҳа дар назди муассиса сохтмони бинои нави таълимиро пеш гирифтанд. Сохтмони пойдевори бинои таълимӣ 4 майи соли равон оғоз шуда, ҳоло корҳои хиштчинӣ дар ошёнаи аввал дар марҳилаи анҷомёбист. Барои суръат бахшидани сохтмон ва дар муҳлати муайяншуда ба истифода додани он, аҳолии деҳаи Мавлонҷари боло ҳамарӯза бо навбат ва ҳашарҳои дастҷамъона ин бинои иловагиро ҷиҳати беҳтар намудани шароити таълимии фарзандонашон бунёд намуда истодаанд. Фаридуни Субҳон, Садриддин Иброҳим, шаҳри Ҳисор, Ахбор. Ободонӣ дар маҳал. Дар доираи тадбирҳои созандагӣ сокинони ноҳияи Файзобод дар обод кардани кӯчаву маҳал ва таъмири роҳҳо саҳми худро мегузоранд. Гузориши Комрон Одиназода дар ин хусус. Давоми солҳои охир роҳҳои автомобилгарди мамлакат таъмиру навсозӣ мегардад, ки ин бевосита барои рафту омади озоди воситаҳои нақлиёт замина хоҳад гузошт. Дар доираи сиёсати созандаву бунёдкорона мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод ва сокинон дар обод кардани кӯчаву маҳал ва таъмири роҳҳои маҳаллӣ саҳми худро мегузоранд. Дар ҳамин замина дар ҷамоати деҳоти Қалъаи Дашти ноҳияи Файзобод бо саҳми сокинони маҳаллӣ 2 километр роҳ мунфарш карда ва истифода дода шуд. Баъди пурра мунфарш шудани ин роҳ ронандагону мусофирон аз шароити замонавии хизматрасонӣ баҳравар мешаванд. Сокинон ва соҳибкорони ҷамоати деҳоти Қалъаи Дашти ноҳияи Файзобод нақша доранд, ки дигар роҳҳои ҳудуди ҷамоатро бо ёрии техникаю таҷҳизоти зарурӣ таъмир намуда роҳҳоро дар ҳолати хуб нигоҳ доранд. Мо иқдом гирифтем, ки ҳамин роҳи 2 километри мунфарш намоем. Хусусан ҷавонони ҳамин деҳа иқдоми неки буд, ки даст ҷавонон мо ҳамин роҳро мунфарш кунем. Дар деҳаҳои ҳудуди ноҳия корҳои ободонию созандагӣ бо маром ҷараён дошта, мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Файзобод якҷо бо сокинон барои истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз тамоми имконият истифода мебаранд. Дар доираи тадбирҳои ободонӣ сокинони ҷамоати деҳоти Қалъаи Дашт ва ҷамоати шаҳраки 30-солагии истиқлол нақша доранд, ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳаҳои худ боғчаи кӯдакона бунёд намоянд. Сокинони ноҳия бо ҳисси баланди ифтихори миллӣ ва ҷонибдорӣ аз сиёсати хиратмандонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри сазовор истиқбол намудани ҷашни фархундаи миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои назаррасро ба анҷом мерасонанд. Дар партави сиёсати созандаву ободкоронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо мақсади таъмин намудани шароити мусоиди зиндагӣ ва рафтуомади бехатар барои сокинон дар ноҳияи Нуробод корҳои бунёду мунфаршкунии роҳҳои дохили деҳавӣ идома доранд. Гузориш дар ин хусус. Роҳ пайванди зиндагист. Пешрафти ҷомеа, ободии деҳа ва шароити арзандаи зиндагӣ аз роҳи хуб ва бехатар сарчашма мегирад. Дар доираи иҷрои дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Нуробод лоиҳаи бунёд ва мунфарш кардани роҳҳои дохили деҳавӣ бо пайвастшавӣ ба шоҳроҳи оби гарм Нуробод мавриди амал қарор гирифт. Мо шукрона мекунем, ки дар синни 74 рафтем. Роҳҳои вайрона, ҳамин санги чуқур буд, мошино ай қишлоқ ба қишлоқ ба як ҳолатдор сел мешид, як ҳафта мошино намерафтанд. Садорона шукрона, ки роҳбари мо, пешвои мо, мо ай деҳа ба деҳа ина рафта омад кардасем. Корҳои роҳсозӣ дар 7 ҷамоати деҳоти ноҳияи Нуробод ҷараён гирифта, беш аз 75 километр роҳҳои дохилӣ навсозӣ шуданд. Ин роҳ на танҳо дастрасии аҳолиро ба маркази ноҳия осон менамояд, балки бевосита ба шоҳроҳи муҳими оби гарм Нуробод пайваст мекунад. Шоҳроҳе, ки ҳаракати мунтазами нақлиётро миёни шаҳру деҳот таъмин намуда, як василаи муҳими ҳамгироии иқтисодию иҷтимоии аҳолӣ бо пойтахт ба ҳисоб меравад. Раҳмат ба ҷаноби олии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Ба ҳамин сабабе, ки роҳҳои мо ҳама санг буд, рег, шағал, ҳама ҷазирбод буд, ҳама роҳҳои моро асфалт кардан, бемамоният ба ҷое бирем мерем. Бо татбиқи ин лоиҳа сокинон акнун метавонанд дар фосилаи кӯтоҳ ва бо шароити бехатар ба маркази ноҳияи Нуробод расанд. Ҳамчунин рафтуомад ба шаҳри Душанбе, пойтахти мамлакат, тавассути ҳамин шоҳроҳ ба таври назаррас беҳтар гардид. Масофаи қаблан тӯлонӣ ва пурхатар акнун дар тӯли чанд соат ва бидуни монеа тай мешавад. Аз дастгириҳои пайдарпайи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле миннатдор ҳастем, ки ҳамин раҳи мо бисёр раҳи хайф хатараш зиёд буд. Мошиномона ҳар ҳафта таъмир мекардем. Айна бо раҳи нав кардан мо пеш наметонистем, ки беморҳоро сари вақт ба беморхона бурда, ба шаҳр Душанбе бурда, баъд барои талабаҳои мактаб сари вақт ба мактаб наметонистанд рафта. Ин тарҳи роҳсозӣ бо маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгирии бахши хусусӣ ва саҳмгузории шарикони рушд амалӣ мегардад. Роҳҳо бо усули муосири дуқабата мунфарш гардида, канори онҳо бо системаи обрав ва аломатгузорӣ муҷаҳҳазанд. Дар қитъаҳои муайян чароғҳои роҳ насб гардиданд, ки бехатарии ҳаракатро дар шабона таъмин мекунанд. Дар доираи сохтмони роҳи обигарм Нуробод марҳилаи дуюм 45 километр роҳҳои маҳаллӣ ба нақша гирифта шудааст, ки аз ҷумла дар ҷамоати Сафедчашмаи ноҳияи Нуробод, дар ҷамоати Оби Меҳнати шаҳраки Навободи ноҳияи Рашт, ки роҳи маҳаллӣ зиёда аз 3 километр роҳро мо мунфарш намудем ва ба шоҳроҳи обигарм Нуробод пайвастем. Роҳҳои маҳаллии шоҳроҳи обигарм Нуробод мувофиқи лоиҳа ва нақша бояд шағал бо мум, ба истилоҳ битум, якҷоя карда сохта мешуд. Бо пешниҳоди маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳҳо ва дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон як қабат асфалти гарм дар сохтмони роҳҳои маҳаллии обигарм Нуробод пешниҳод карда шуда ва корҳои сохтмонии мунфаршкунии роҳ бо асфалти гарм рафта истодааст. Ин ҳама ободкориҳо ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида, самараи рушди устувори минтақаҳои дурдаст ва ғамхории пайвастаи давлату ҳукумат нисбат ба аҳолӣ мебошад. Мо дар асоси дастури ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш дорем, ки ҳар як деҳа соҳиби роҳҳои босифат бошанд. Бо ин кор мардумро ба рушд ва ободӣ пайванд мекунем. Мунфаршкунии роҳҳои дохили деҳавӣ ва пайвастшавии онҳо ба шоҳроҳи оби гарм Нуробод на танҳо василаи осонкунии рафтуомад аст, балки асоси зиндагии шоиста, рушди тиҷорат, дастрасӣ ба хизматрасониҳо ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум мебошад. Ин роҳ пайвандгари қалбҳост ва ин масир ба сӯи фардои ободу дурахшон моро ҳамқадам месозад. Дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ таҳти унвони ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон дар масъалаҳои тағйирёбии иқлим ва нигоҳ доштани устувории муҳити зист бахшида ба оғози даҳсолаи байналмилалии амал оид ба илмҳои яхшиносӣ солҳои 2025-2034 баргузор гардид. Гузориши ҳамкоронамон. Дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ таҳти унвони ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон дар масъалаҳои тағйирёбии иқлим ва нигоҳ доштани устувории муҳити зист бахшида ба оғози даҳсолаи байналмилалии амал оид ба илмҳои яхшиносӣ солҳои 2025-2034 баргузор гардид. Ҳадафи асосии ҳамоиш ҳамовозӣ ба ташаббуси навбатии ҷаҳонии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгирии ҷараёни ҷаҳонии ҳифзи криосфера ба ҳайси як самти калидии сиёсати иқлимии башарӣ мебошад. Дар ҳамоиши илмӣ раёсати донишгоҳ ва олимону коршиносон иштирок намуданд. Таъкид гардид, ки бо ташаббуси Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Ҷумҳурии Фаронса ин даҳсолаи илмии криосферӣ эълон карда шуд ва он дастоварди назарраси навбатӣ дар арсаи дипломатияи обу иқлим гардид. Дар идома иштирокдорон доир ба мавзӯъҳои натиҷаҳои конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо, нақши илмҳои яхшиносӣ дар таҳкими амнияти обӣ ва экосистемаи минтақавӣ, паёмадҳои обшавии пиряхҳо ва зарурати мониторинги дақиқ ва Тоҷикистон дар маркази дипломатияи сабзи ҷаҳон, оғози даҳсолаи илмҳои криосферӣ ҳамчун саҳми стратегии кишвар дар ҳалли мушкилоти иқлимӣ маъруза намуданд. Дар ҷараёни ҳамоиш зарурати таҳкими тадқиқоти криосферӣ, таъсиси маркази ҳамоҳангсозии минтақавӣ оид ба илмҳои яхшиносӣ дар шаҳри Душанбе, рушди ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ, ҷалби ҷавонон ба омӯзиши илмҳои иқлимию яхшиносӣ ва воридсозии фанҳои марбут ба иқлим, муҳити зист ва пиряхҳо ва барномаҳои таълимӣ баррасӣ гардид. Сайёҳӣ яке аз соҳаҳои рушдёбанда ва сердаромади иқтисоди ҷаҳонӣ арзёбӣ мегардад. Бинобар ин, дар ин самт тайёр кардани мутахассисони варзида ва васеъ намудани арзишҳои меҳмоннавозӣ, саҳмгузорӣ дар беҳтар намудани сифати хизматрасониҳо барои муаррифии бештари Тоҷикистон чун кишвари сайёҳии байналмилалӣ аҳамияти муҳим дорад. Зафар Қаюмзода гузориш медиҳад. Ҷумҳурии Тоҷикистон бо кӯҳҳои сарбафалак кашида дар ҷаҳон чун давлати дорои боду ҳавои тоза, обҳои шифобахш, кӯлу дарёҳо, чашмаҳои мусаффо ва манзараҳои нотакрор, ки диққати сайёҳонро ҷалб менамоянд, машҳур гардидааст. Ин имкон медиҳад, ки сайёҳони дохиливу хориҷӣ бо гузаштаи миллати тоҷик аз наздик шинос шуда, аз табиати биҳиштосои диёр, обу ҳавои аз ҷиҳати экологӣ тоза, чашмаҳои дорои хусусияти табобатии нодир ва кӯлҳои зиёди кӯҳӣ таассуроти рангин бардоранд. Барои рушди соҳаи сайёҳӣ ва ҷалби бештари ҷаҳонгардон ба кишвар, мутахассисони варзида васеъ намудани арзишҳои меҳмоннавозӣ ва беҳтарсозии сифати хизматрасониҳо нақши муҳим мебозанд. Бо ин назардошт аз ҷониби масъулони Маркази ҷумҳуриявии такмили ихтисоси кормандони соҳаҳои сайёҳӣ ва хизматрасонии Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо корхонаи воҳиди давлатии Маркази иттилоотии хизматрасониҳои сайёҳӣ Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон курсҳои омӯзишӣ барои кормандони соҳаи сайёҳӣ мунтазам гузаронида мешавад. Ин навбат аз курси омӯзишӣ 90 нафар корманди соҳаи хизматрасонии сайёҳӣ, аз ҷумла намояндагони тарабхонаҳо, меҳмонхонаҳо ва роҳбаладони сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе гузашта соҳиби сертификат шуданд. Ин тадбир ба такмили донишу малакаи кормандони соҳа, баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ ва таъмини иҷрои бандҳои 3 ва 16 нақшаи амалисозии стратегияи рушди сайёҳӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мусоидат менамояд. Ба шунавандагон мавзӯъҳои пешвоз гирифтани меҳмонон ва хизматрасонӣ дар сатҳи олӣ, муошират, иттилоъдиҳӣ ва ҳаллу фасли мушкилот, стандартҳои байналмилалӣ дар меҳмонхонаҳо ва тарабхонаҳо, ҳамоҳангии байни меҳмонхона, тарабхона ва роҳбалад, роҳбалад ҳунари гузаронидани экскурсия ва муошират бо сайёҳон ва роҳбалад пешбурди технология ва сайёҳии устувор аз ҷониби мутахассисони варзидаи соҳа омӯзонида шуд. Дар идомаи амалигардонии ҳамин гуна тадбирҳо бо ибтикори масъулони Маркази ҷумҳуриявии такмили ихтисоси кормандони соҳаҳои сайёҳӣ ва хизматрасонии Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо корхонаи воҳиди давлатии Маркази иттилоотии хизматрасониҳои сайёҳӣ Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон курсҳои омӯзишӣ дар шаҳри Ваҳдат ва ноҳияи Шаҳринав барои 60 нафар корманди субъектҳои хизматрасонии сайёҳӣ дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ роҳандозӣ гардид. Мақсад аз баргузории курсҳои омӯзишӣ ин такмили донишу малакаи кормандони соҳа, баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ мебошад. Иқдоми мазкур чун қадами муҳими амалисозии сиёсати давлатии соҳаи сайёҳӣ барои рушду тавсияи устувори инфрасохтори сайёҳӣ дар кишвар арзёбӣ мегардад. Курсҳои омӯзишӣ дар шакли назариявӣ ва амалӣ доир гардида, минбаъд дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат баргузор карда мешаванд. Ин тадбир ба такмили касбии кормандони соҳаи сайёҳӣ равона шуда, чун унсури муҳими сиёсати устувори рушди захираҳои инсонӣ дар соҳаи хизматрасонӣ баромад мекунад. Омӯзишҳои пайваста бо дар назардошти талаботи бозори муосири сайёҳӣ заминаи боэътимод барои ташаккули хизматрасониҳои рақобатпазир ва мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ фароҳам месозанд. Ин раванд барои тақвияти нақши Ҷумҳурии Тоҷикистон дар харитаи сайёҳии ҷаҳон аҳамияти стратегӣ дорад. Ташкили курсҳои омӯзишӣ барои кормандони соҳаи сайёҳӣ иқдоми саривақтӣ ва зарурӣ буда, ба баланд бардоштани сатҳи касбӣ ва сифати хизматрасонӣ дар бахши сайёҳӣ мусоидат мекунад. Омӯзгорону донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб соли таҳсилро бо дастоварду натиҷаҳои арзандаи илмию фарҳангӣ ва варзишӣ ҷамъбаст намуда, ҳоло донишҷӯёни ин муассиса дар имтиҳоноти хатми соли таҳсил бо омодагиҳои ҳамаҷониба иштирок намуда истодаанд. Шарҳи бештар дар гузориши Олим Носирзода. Соли таҳсили 2024-2025 барои омӯзгорону донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб ба номи Раҳмонзода Раҳматулло Азиз соли пур аз муваффақиятҳо ва пешравиҳои назарраси илмӣ дар соҳаи тандурустӣ, фарҳанг ва варзиш унвон мегардад. Айни замон дар таълимгоҳ раванди имтиҳонсупории хатми соли таҳсил ва аз курс ба курсгузарии донишҷӯён бо омодагиҳои ҳамаҷониба ҷараён дорад. Имтиҳоноти даврӣ ҳам дар шакли шифоҳӣ ва ҳам тестӣ идома дошта, бо мақсади таъмини шаффофият ва дар сатҳи зарурӣ баргузории имтиҳонот шароити арзанда фароҳам оварда шудааст. Акнун раванди имтиҳонсупорӣ натиҷаи сатҳи дониш аз худкунии донишҷӯёнро давоми як соли таҳсил муайян месозад ва онҳоро барои боз ҳам талоши бештар варзидан доир ба мукаммалгардонии донишҳои назариявию амалӣ дар ҷараёни таҷрибаомӯзӣ, фаъолият ва ё идомаи таҳсил водор месозад. Дастовардҳои афзояндаи донишҷӯён дар самтҳои мухталиф самараи шароиту имкониятҳои муосири фароҳам буда дар муассиса ва натиҷаи заҳмати омӯзгорону таълимгирандагон мебошад. Тибқи маълумот, давоми соли таҳсили 2024-2025 донишҷӯёни муассиса аз рӯи намудҳои гуногуни мусобиқаҳои варзишӣ маҷмӯан ба гирифтани 104 медали тилло ноил шудаанд. Ҳамзамон иштироки ҳамасолаи донишҷӯёни муассиса дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ фаъолона, намунавӣ ва натиҷабахш арзёбӣ мегардад. Имсол аз иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи донои китоб аст» 3 нафар, «Илм фуруғи маърифат» 4 нафар ва «Тоҷикистон ватани азизи ман» 2 нафар аз даври шаҳрӣ гузашта барои иштирок дар даври вилоятӣ омодагӣ дида истодаанд. Ҳоло дар муассиса китобхонаи аёнӣ ва ҳам электронӣ бо муҳайёсозии шароити зарурӣ мавҷуд аст, ки барои донишҷӯён беҳтарин имконият барои донишомӯзӣ ва омодагӣ ба озмунҳо мебошад. Айни замон коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб аз 5 бинои таълимӣ иборат буда, дорои 5 факултет, 17 кафедра ва 4 озмоишгоҳ мебошад. Дар муассиса 604 нафар омӯзгор фаъолият дошта, 4324 нафар донишҷӯ аз рӯи 9 ихтисос ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. Соли дуюм аст, ки дар бинои хобгоҳи донишҷӯдухтарони муассиса маркази омӯзишии дузандагии дастони моҳир фаъолият дорад. Маркази ҳунаромӯзии мазкур бо ҳама шароити зарурӣ муҳайё буда, беҳтарин имконият барои соҳибкасб шудани донишҷӯдухтарон маҳсуб меёбад. Ҳамчунин дар ин марказ касбомӯзон бо сертификат таъмин карда мешаванд. Дар озмоишгоҳҳои муассиса барои дар амал татбиқ сохтани донишҳои назариявӣ барои донишҷӯён имкониятҳои муосир фароҳам оварда шудааст. Аз ҷумла аз рӯи ихтисоси кори фарматсевтӣ барои таълимгирандагон нуқтаи махсуси дорусозӣ ва дорухонаи таълимӣ мавҷуд аст, ки бевосита оиди соҳибкасб гардидани донишҷӯён заминаҳои мусоидро фароҳам меорад. Имсол коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлобро 1249 нафар донишҷӯ хатм менамояд. Донишҷӯён омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзиро барои дар оянда ҳамчун мутахассиси воқеан ҳам соҳибтахассус гардидану дар самти ихтирооту инноватсия саҳм гузоштан муҳиму зарурӣ медонанд. Давра ба давра фароҳам гардидани шароити муосири илму ҳунаромӯзӣ дар муассисаи таълимӣ ва афзоиши имтиёзу дигар имкониятҳои муфид барои ҷавонон самараи истиқлолу ваҳдати комили ватан буда, чунин раванди ба маротиб беҳтаршавии шароити таҳсил ҷиҳати омодасозии мутахассисони соҳибтаҷриба ва рушди соҳаи тандурустӣ мусоидат менамояд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. Дар шароити кунунии рушди фаъолияти инноватсионӣ дар самти технологияҳои рақамӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои зеҳни сунъӣ шарти асосии рақобатпазирии иқтисодӣ ба шумор меравад. Ҷорӣ намудани технологияҳои зеҳни сунъӣ ҳосилнокии меҳнатро ба таври назаррас баланд бардошта, норасоии қувваи кории қобили меҳнатро бартараф менамояд. Ҳамкорамон Дилшод Ҳакимзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. Бо дар назардошти рушди бемайлони илму техника ва технология, кишварҳои ҷаҳон барои амалигардонии низоми рақамии фаъолияти соҳаҳо талош варзида, ҷиҳати осон намудани кор ва сарфаи вақт, инчунин самаранок кардани фаъолияти соҳаҳо аз технологияҳои зеҳни сунъӣ васеъ истифода намуда истодаанд. Тоҷикистон низ аз ин имконият самаранок истифода бурда, имрӯз зеҳни сунъиро дар худ ташаккул медиҳад. Оммавӣ фаҳмонем зеҳни сунъӣ чист. Яъне бисёре кас бо роботҳо тафаккурро пайдо мекунанд, дафари дигарро бо ягон системаҳои компютерӣ. Агар бо забони сода гӯем, яъне якчанд намуди алгоритмҳо ҳаст, ки аз тарафи ҳамин олимон, мутахассисон сохта шудааст, ки бо номи зеҳни сунъӣ ё ки омӯзиши мошинӣ. Вазифаи асосии онҳо ин такрор кардани ё ки иҷро кардани он амалҳое, ки масалан инсон он амалҳоро мекард тариқи оддӣ, яъне бо даст, бо амалаш ва дигар. Акнун ҳамон алгоритмҳоро бо манбаи додаҳо дар соҳаҳои гуногун зиёд карданд. Технологияҳои зеҳни сунъӣ имкон фароҳам меоранд, ки дар солҳои наздик сохтори иқтисодӣ ва тарзи фаъолияти одамон ба куллӣ иваз гардад. Ин технологияҳо қариб ба тамоми соҳаҳои фаъолияти инсон аз қабили тандурустӣ, маориф, саноат, нақлиёт, бонкдорӣ то самти мудофиа ворид шуда, кори одамонро ба маротиб беҳтар ва осон мегардонанд. Барои кишварҳои рӯ ба рушд, аз ҷумла Тоҷикистон, зеҳни сунъӣ имкони нодир фароҳам меорад, ки бо суръати баланд ба сӯи пешрафти технологӣ ҳаракат кунад. Кишварҳои дигар барои расидан ба онҳо солҳои зиёд сарф кардаанд. Зеҳни сунъӣ метавонад соҳаҳои муҳими Тоҷикистонро навсозӣ намояд, аз идораи давлатӣ ва андозбандӣ то кишоварзӣ, тандурустӣ, энергетика ва маориф. Бо дарки аҳамияти ин раванд, Тоҷикистон аввалин кишвари Осиёи Марказӣ гардид, ки стратегияи миллии рушди зеҳни сунъӣ то соли 2040-ро қабул намуд. Ин ҳуҷҷат самтҳои асосии сиёсати давлатро дар соҳаи зеҳни сунъӣ муайян мекунад. Рушди соҳаи технологияҳои зеҳни сунъӣ ва истифодаи амалии онҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон асосан аз такмилдиҳии низоми ҳуқуқӣ ва дар ин замина таъсиси инфрасохтори соҳавӣ, бахусус паркҳои технологӣ ва марказҳои инноватсионӣ сарчашма мегирад. Танзим ва назорати ин соҳа дар асоси санадҳои меъёрии ҳуқуқии дахлдор ба роҳ монда шудааст. Соли 2019 дар Тоҷикистон аввалин озмоишгоҳи зеҳни сунъӣ дар Осиёи Марказӣ кушода шуда, ба тар Академияи зеҳни сунъӣ низ таъсис ёфт, ки ҷавононро омӯзиш дода ва лоиҳаҳо роҳандозӣ мекунад. Қабули стратегияи миллӣ то соли 2040 ва иштироки фаъоли ҷавонон боис шуд, ки Тоҷикистон дар харитаи ҷаҳонии зеҳни сунъӣ ҷой гирад. Рушди пардохтҳои ғайринақдӣ дар соҳаҳои савдо ва нақлиёт, пешниҳоди қарзҳои хурд бо истифода аз технологияҳои рақамӣ, таъсиси корхонаҳо бо истифода аз технологияҳои инноватсионӣ ва рақамикунонии раванди таълим, баҳодиҳии автоматии қарзгиранда оид ба қобили пардохт будани он ва пешниҳоди қарзҳои хурд, пешбинии ҳолатҳои камшавии мизоҷон, шинохти матн ва таснифоти ҳуҷҷатгузорӣ заминаҳои муҳими истифодаи зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии Тоҷикистон мебошанд. Амалишавии ҳадафу афзалиятҳо ва вазифаҳои стратегияи рушди зеҳни сунъӣ ба рушди устувори кишвар мусоидат намуда, дар ин замина сатҳи зиндагии шоистаи аҳолии Тоҷикистон таъмин мегардад. Дилшод Ҳакимзода, Маҳмад Саиди Камол, Ахбор. Бо фарорасии фасли гарму бешак бемориҳои мавсимӣ хусусан байни кӯдакон меафзояд. Дар ин айём хуруҷи бемориҳои мавсимӣ байни калонсолон низ ба мушоҳида мерасад. Мавзӯъро Ҷаҳонгир Сафарализода пайгирӣ намудааст. Дар фасли гармо бемориҳои шадиди меъдаву рӯда, камхунӣ ва ғайра авҷ мегиранд, ки сабаби асосии густариши онҳо тағйирёбии иқлим ва дар ин замина сол аз сол баланд шудани ҳарорати ҳаво, таъсири мустақими нурҳои офтоб ва риоя накардани тозагиву ҳолати санитарӣ мебошад. Воситаи асосии гирифторӣ ба бемориҳои меъдаву рӯда ин микробҳо ё вирусҳое мебошанд, ки дар шароити гармӣ зуд афзоиш ёфта ба ҷисми инсон хатар меоварад. Сабаби зиёд шудани ин беморӣ ин аст, ки дар байни кӯдакон нодуруст истеъмол кардани ғизоҳо ва аз ҷониби падару модарон ба ҷои истифода бурдани шири модар бар кӯдакони худ аз хӯрокҳои серғизо истифода мебаранд, боиси сар задани бемориҳои шадиди меъда ва рӯда мегардад. Ҳангоми пайдо шудани чунин аломатҳо метавонад, ки кӯдакро ба норасогии оби бадан, ки беобшавии оби бадан оварда расонад. Ин бемориҳо махсусан дар он ҷойҳои бештар паҳн мегардад, ки қоидаҳои беҳдоштӣ ва тозагӣ риоя намешаванд. Нӯшидани оби ноҷӯшида ва истеъмоли меваву сабзавоти ношуста низ боиси авҷгирии ин бемориҳост, ки бештар дар байни кӯдакон ба назар мерасад. Омили асосии ҳозир ин меваҳои тармева мебошад, ки онҳоро на он қадар босифат мешӯянд. Пеш аз хӯрондани кӯдак бояд ки тоза тамиз кунанд дар кор. Ҳозир бисёр вақт мегӯянд, ки чӣ хел тамиз кунем. Аввал шуста, оби хунук ва камтар сода андохтанд, ки он маҳлули содае, ки мо ҳамчун ғизо истифода мебарем дар бисёр ҷойҳо, мо метавонем онро тамиз мекунем. Барои чӣ? Барое ки меваи тарро ҷӯшондан мумкин не, бо оби гарм шуштан мумкин не. Ба дарунравӣ зиёдтар кӯдаконе дучор мешаванд, ки ба ҷои шири модар ҳар гуна ғизоҳои сунъӣ истеъмол менамояд. Ҳолон ки шири модар манбаи беҳтарини моеъ ва ғизо барои кӯдакони мубталои дарунравӣ мебошад, зеро серғизо буда барои баланд бардоштани дараҷаи сироятпазирии кӯдак ёрӣ мерасонад. Зуҳуроти дигари бемории дарунравӣ дар ҳарорати баланд аз ҳад зиёд ташна мондан, хушкшавии луобпардаҳои даҳон, фурӯравии чашмҳо ба косахонаи сар, хушкшавии пӯсти бадан ва кам шудани пешоби кӯдак мебошанд. Волидан бояд дар хотир дошта бошанд, ки ҳар қадар ҳарорати кӯдак баланд бошад, дарунравӣ ва қайдкунӣ бештар бошад, ҳамон қадар табобати беморӣ душвор мегардад. Мутахассисони соҳаи тиб таъкид менамоянд, ки ба кӯдак ҳангоми дарунравӣ додани антибиотикҳо ва дигар доруҳое, ки духтурон таъкид накардаанд, мумкин нест. Волидайнро зарур аст, ки барои солим нигоҳ доштани фарзандони худ ҳассос набошанд ва дар истеъмоли маҳсулоти ба саломатӣ зиёновар эҳтиёткор бошанд. Талаботи рӯзафзуни аҳолӣ ба маҳсулоти бо сифати ватанӣ масъулинро водор месозад, ки ҳар қитъа замини корами обиро ҳифз намуда, истифодаи мақсаднокашро ба роҳ монанд. Шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. Мувофиқи ҳисоботи давлатии замин, майдони умумии заминҳои корам, ки дар онҳо саҳмдорони деҳот ба кишти зироати гуногун машғул шуда, маҳсулоти бо сифати ватанӣ истеҳсол менамоянд, 674 640 гектарро дар бар мегирад, ки аз ин ҳисоб ҳамагӣ 472 894 гектараш замини корами обӣ аст. Баланд бардоштани ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзӣ аз истифодаи самараноки захираҳои замину об вобаста аст. Имрӯз дар ҷумҳурӣ 56 пойгоҳи обкашӣ аз фаъолият мондааст, ки боиси аз гардиши кишоварзӣ берун мондани 12 000 гектар замин гардидааст. Ҳамчунин зиёда аз 20 000 гектар заминро бо сабаби беобӣ саҳмдорон ҳамчун замини корами лалмӣ истифода мебаранд, ки ин ҳолат хеле ташвишовар аст. Бо сабаби кор накардани пойгоҳҳои обкашӣ беш аз 40 000 гектар заминҳои корами обӣ дар фасли тобистон аз оби полезӣ танқисӣ мекашанд. Барои аз байн бурдани ин мушкилот ҳам мутахассисони кордону ҳам базаи мукаммали техникӣ лозим аст. Дар ҳақиқат, имрӯз яке аз омилҳои асосии фаъолияти комил накардани пойгоҳҳои обкашӣ ин бевосита нарасидани мутахассис аст. Ба ҳамагон маълум аст, ки имрӯз беш аз 40 фисади заминҳои обёришавандаи мавҷуда тариқи пойгоҳҳои обкашӣ обёрӣ карда мешавад, ки беш аз ҳашт зина обро то баландии беш аз 300 метр мебардорем. Ва факултети гидромелиоратсияи Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шотемур ягона марказест дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои тайёр намудани мутахассисҳои соҳаи мазкур, соҳаи хоҷагии об, беҳдошти замин ва обёрӣ аст. Мо имрӯз аз тамоми таъкидҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дарки хоса намудем, ки пойгоҳҳои обкашӣ дар заминаи озмоишгоҳҳои таълимӣ, ки намунаи хоҷагии оби Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, барқарор. Яке аз омили асосии мустаҳкам кардани дониши мутахассис ин донишҳои назариявӣ, амалиявӣ аст. Бунёди чунин озмоишгоҳҳои замонавӣ, ки дар амал мутахассисони ҷавонро тайёр намуда, ба истеҳсолот ворид менамояд, заминаест барои рушди соҳа. Дар озмоишгоҳи гидравликаи иншоот панҷ пойгоҳи обкашӣ, беш аз 40 метр новаҳои тағйирёбандаи гидравликӣ, беш аз 31 метр каналҳои обёришавандаи системаи обёрӣ ва инчунин пойгоҳҳои оббардор бо ҳавзҳои фишорӣ мавҷуд аст. Ба воситаи усулҳои муосири обёрӣ ҳам қувваи барқ сарфа мегардаду, ҳам талафоти об низ камтар мешавад. Дар ин озмоишгоҳ тамоми зарфиятҳои дуруст тақсим намудани об ва реҷаи муайян гардида ба назар гирифта шудааст, ки мутахассисони ҷавон дар оянда бо таҷҳизоти обтаъминкунандаи каммасраф корро ба роҳ монда, ин захираҳои табиӣ, обу заминро ба манфиат истифода баранд. Факултети гидромелиоратсия айни ҳол беш аз 500 донишҷӯ ба таълим фаро гирифтааст ва имрӯз мо аллакай сар карда аз курси се, чор, панҷ ба донишҷӯён пурра дарсҳои озмоишгоҳӣ, то ин ки масъалаҳои ба лоиҳагирӣ, сохтан, таъмир кардан, истифода, пойгоҳҳои обкашӣ, каналҳои обрӯшаванда, масъалаҳои ба ҳисоб гирифтани обро пурра омӯзонем. Бо роҳи обмонии қатрагӣ аз бунёди боғҳои интенсивӣ, парвариши сабзавоту полезӣ ва дигар зироати аҳамияти иқтисодӣ дошта, маҳсулнокии хеле баланд гирифтан мумкин аст, ки ин дар баробари фаровонии маҳсулот иқтидори содиротии мамлакатро низ метавонад баландтар намояд. Дар Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон саҳми олимони ҷавон дар рушди илми кишоварзӣ ва татбиқи технологияи инноватсионӣ дар истеҳсолот зимни баргузории ҳамоиши илмӣ натиҷагирӣ карда шуд. Гузориш дар ин хусус. Нав ва дурагаҳои серҳосили зироати кишоварзӣ, дарахтони мевадиҳандаву ток, зоту ҷинсҳои сермаҳсули чорво, зироати кишоварзӣ ва ҳамавлодии ёбоии онҳо, чорвову доруҳо бар зидди бемории он, мошину олотҳои кишоварзӣ ва дар маҷмӯъ дастовардҳои муассисаҳои зертобеи Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон аст, ки дар истеҳсолот татбиқ шудаанд. Ин намунаи онҳо аст. Дар самти ихтирооту навоварӣ саҳми олимони ҷавон назаррас аст, зеро имрӯз раванди ҷаҳонишавӣ ва рушди босуръати технологияи муосир рақобати кадрҳои баландихтисосро дар бозори ҷаҳонӣ талаб менамояд. Омӯзиши равандҳои муосир ва тақвият додани ҳамкориҳо бо истеҳсолотчиён баҳри тавлиди маҳсулоти баландсифату рақобатпазири кишоварзӣ мусоидат мекунад. Чорабинӣ таҳти унвони саҳми олимони ҷавон дар рушди илми кишоварзӣ ва татбиқи технологияи инноватсионӣ дар истеҳсолот бо иштироки намояндагони Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои соҳавӣ дар Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон доир гардид. Ҳадаф аз роҳандозии ин ҳамоиши илмӣ баррасии дастовардҳои олимон, татбиқи онҳо дар истеҳсолот ва саҳми олимони ҷавон дар рушди илм, инноватсия ва технологияи кишоварзӣ маънидод шуд. Зимни ин тадбири муҳим таваҷҷӯҳ ба афзалияти таҷрибаи инноватсионӣ ва тақвияти ҳарчи бештари он дар истеҳсолот ҷалб карда шуд. Натиҷаи таҳлилҳо нишон медиҳад вусъат бахшидани таҳқиқот дар самтҳои афзалиятноки илмии муосир, баланд бардоштани сифат ва самарабахшии онҳо, татбиқи васеи натиҷаҳои илм ва технологияи инноватсионӣ дар истеҳсолот дар шароити афзояндаи талабот ба маводи ғизоӣ дар ҷаҳон тақозои бештарро талаб дорад. Бо назардошти ҳамин олимону мутахассисони ҷавони соҳа дар заминаи арзишҳои илмӣ маърузаҳо намуда, дар навбати худ иштирокчиён оид ба саҳми олимони ҷавон дар рушди илм, инноватсия ва технологияи кишоварзӣ мубодилаи афкор намуданд. Ваҳдати миллӣ, ҳастии давлат ва бақои миллат. Таҳти чунин унвон дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ назариявии ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. Гузориш дар ин хусус. Дар асоси нақшачорабиниҳои ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявӣ таҳти унвони ваҳдати миллӣ, ҳастии давлат ва бақои миллат баргузор гардид. Зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид, ки ваҳдати миллӣ рамзи худшиносӣ, ҳуввияти миллӣ ва масъулияти таърихии мардуми тоҷик мебошад, ки онро бояд ҳамчун сабақаи ҷовидона гиромӣ дошт. Таъкид гардид, ки ваҳдати миллӣ на танҳо натиҷаи раванди сулҳ, балки оғози роҳи бузурги бунёди давлатдории навини тоҷикон аст, ки бо талошу кӯшишҳои пайгирона ва азму иродаи қавии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба халқи тоҷик муяссар гардидааст. Мардуми Тоҷикистони азизи мо имрӯз аз шарофати ваҳдати миллӣ бо ҳадафҳои поку маъсумонаи хеш ба ояндаи зебо, ояндаи шукуфо ва пешрафти Тоҷикистони азизи мо қадамҳои устувор ниҳода истодаанд ва мо умедвор ҳастем ва боварии комил дорем, ки имрӯз ҷавҳари миллати мо, ваҳдати миллии мо минбаъд низ дар рушду нумӯ, дар тараққиву такомул, дар пешрафти рӯзафзуни Тоҷикистони азизи мо чун муҳимтарин омил нақши калидӣ, нақши мондагор ва нақши меварии худро аз инам болотару аз инам волотар возеҳу густурда мекунад. Ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ, бо назардошти вазъи мураккаби ҷаҳон ва таҳдиду чолишҳои раванди ҷаҳонишавӣ зарур аст, ки ваҳдати миллӣ чун ҷавҳари ягонаи мафкураи миллӣ дар сатҳи шуури ҷамъиятӣ пазируфта шавад ва таҳкиму тақвияти ин арзиши воло бояд вазифаи ҳар як фарди ватандӯст бошад. Рӯзи умумиҷаҳонии донорони хун ҳамасола дар мамлакат таҷлил карда мешавад, ки дар он кормандони соҳаҳои гуногун фаъолона иштирок менамоянд. Дар Маркази ҷумҳуриявии илмии хун ва филиалҳои он дар вилоятҳо шароити хуб фароҳам буда, шӯъбаҳои донорӣ ташкил карда шудааст. Гузориши хабарнигорони мо. Дар иртибот ба рӯзи умумиҷаҳонии донорони хун дар Маркази ҷумҳуриявии илмии хун ва филиалҳои он дар шаҳру вилоятҳо хунсупории беподош сурат гирифт, ки кормандони вазорату идораҳо ва қишрҳои мухталифи ҷомеа бо азму иродаи ватандӯстона ва башардӯстона дар ин тадбири муҳим ширкат доштанд. Имсол ба фарқ аз чанд соли қабл шумораи донорони хун ба маротиб зиёд гардидааст. Солҳои соҳибистиқлолӣ баробари рушди босуботи соҳаҳои гуногуни мамлакат, тадриҷан баланд гардидани сатҳи некӯаҳволии мардум, дарк намудани мафҳуми асосии хунсупорӣ, баланд гардидани ҳисси миллию ватандӯстӣ, ҷалб намудани доираҳои фаъол аз ҳисоби аҳолӣ бо сафи донорӣ ва таъмини бехатарии беморон ва ниёзмандон бо хуни донорӣ ба маротиб рушд кардааст. Иштироки фаъолонаи донорони хун дар ин тадбири муҳим гувоҳи фаъолияти босамари марказ ва корҳои иттилоотонӣ дар ин самт мебошад, ки сафи донорон дар маҷмӯъ аз 30 000 то 50 000 расида, хун ва плазмасупорӣ муддати 7 соли охир наздик ба 70 000-ро ташкил медиҳад ва ин нисбат ба соли 2016 ба маротиб зиёд аст. Шахсе метавонад донор шавад, ки синаш ба 18 расида бошад то 65 сола бошад, солим бошад. Бояд қайд намуд, ки шахсоне ки доноранд ва мунтазам хуни худро месупоранд, онҳо ба бемориҳои фишорбаландӣ, буғумдард, шамолхӯрӣ кам дучор мешаванд. Маврид ба таъкид аст, ки дар даврони истиқлолият Маркази ҷумҳуриявии илмии хун ва филиалҳои он дар вилоятҳо пурра навсозӣ гардида, бо дастгоҳҳои замонавӣ ҷиҳозонида шудааст. Маркази ҷумҳуриявии илмии хун яке аз муассисаҳои пешсаф ҷиҳати дар амал татбиқ намудани технологияҳои инноватсионӣ дар соҳаи тандурустӣ ба ҳисоб меравад, ки шурӯъ аз соли 2011 ин ҷониб зина ба зина ҳамаи сохтори хадамоти хун пурра ба системаи иттилоотиву компютерӣ гузаштааст. Мо ҳамасола дар ин марафони донори хунсупорӣ иштирок менамоем ва саҳми худро барои солимии миллат мегузаронем. Ҷорӣ намудани чунин системаи иттилоотӣ ва феҳристи миллии донорӣ мақсаднок буда, дар вақти кӯтоҳтарин пайдо намудани доноронро ба маротиб осон менамояд. Солҳои охир таҳдиди ҳашароти зараррасон ба боғҳо ва заминҳои назди ҳавлигӣ дар ноҳияҳои Рӯшон, Шуғнон ва Ишкошим афзун гардида, баҳри пешгирии вазъи ба амал омада корҳои безараргардонӣ оғоз гардиданд. Шарҳи бештар дар гузориши Моҳираи Тоҳир. Масоҳати умумии ҷамоати деҳоти Аскар Замировро 6457 гектар замин ташкил медиҳад. Дар масоҳати 10 гектар замин боғҳо аз ҳисоби хоҷагиҳои деҳқонӣ мавҷуд буда, ба 413 хоҷагӣ 15 гектар замини назди ҳавлигӣ тааллуқ дорад. Соли саввум аст, ки бошандагони ин ҷамоат аз ҳашароти зараррасон хисорот дида, боғу заминҳои назди ҳавлигӣ самараи хуби ҳосилро ба бор намеоранд. Бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Вазорати кишоварзӣ корҳои безараргардонӣ дар ин мавзеъ идома доранд. Дар баробари боғоту заминҳои назди ҳавлигӣ боғи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32 ба номи Шоёқуб Наимов низ зери таҳдиди ҳашароти зараррасон қарор гирифт. Дар ин ҷо беш аз 1000 бех дарахтони бесамар ва 50 бех дарахтони мевадиҳанда аз ҷониби кормандони муассисаи давлатии ҳифзи растаниҳои Вазорати кишоварзӣ дар вилоят бо заҳрдору тамиз карда шуданд. Ҳашароти зараррасоне ки боиси ташвиши бошандагони ҷамоат гардидааст, зариндумболаки туркистонӣ мебошад. Ин ҳашарот метавонад дар муҳлати кӯтоҳтарин на танҳо дарахтонро аз барг бенасиб гардонад, балки худи дарахтро низ ба хушкшавӣ оварда расонад. Айни ҳол мо кӯкарди химиявиро бо трактор дар ноҳияи Ишкошим сар кардем ва муддати 3 рӯз ки бо қумули ин ҳашароти зараррасон мо мубориза истифода истодем. Чорабиниҳои саривақтии кормандони муассисаи давлатии ҳифзи растаниҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои пешгирии афзоиши ҳашароти зараррасон дар деҳаҳои ҷамоати деҳоти Аскар Замиров, дарахтону заминҳои назди ҳавлигӣ боғотро аз ҳуҷуми ҳашароти зараррасон наҷот дода, самараи боғҳо бешак беҳтар хоҳад гашт. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳ Рустам, ноҳияи Ишкошим, Ахбор. Бо мақсади ҳифз ва дар ҳолати хуб нигоҳ доштани муҳити зист, тоза намудани соҳили дарё ва канори роҳҳо мувофиқи талаботи экологӣ ҳатмӣ мебошад. Ин аст, ки кормандони ҳифзи муҳити зист ба таври дастаҷамъона дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ муҳити атрофро аз партовҳо тоза намуданд. Гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. Бо мақсади таъмини беҳдошти муҳити атроф, солимгардонии муҳити зист ва баланд бардоштани маърифати экологӣ дар ҷомеа бо дастури мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар селпартои хиёбони Ҳофизи Шерозии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе аксияи тозагии соҳил гузаронида шуд. Иштироккунандагони аксия бо ифтихормандӣ аз сокини пойтахт буданд, дастаҷамъона баҳри тозагии муҳити зист камар баста аз соҳили канал партовҳои сахти маишӣ ва пластикиро ҷамъоварӣ намуданд. Бояд қайд намуд, ки чунин тадбири экологӣ аз ҷониби аҳли ҷамоатчигӣ ва кормандони касбу кори гуногун дастгирӣ ёфта, ҳар ҳафта дар минтақаҳои гуногун баҳри тозагии муҳити зист роҳандозӣ карда мешавад. Ҳадаф аз баргузор гардидани чунин як аксияи тозагии соҳил ин пеш аз ҳама тақвият бахшидан ба корҳои ободониву созандагӣ ва беҳтар кардани ҳолати муҳити зист ва ба маротиб баланд бардоштани маърифат ва тарбияи экологӣ дар доираи иҷрои барномаи давлатии маҷмӯавии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 мешавад, ки бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар баробари вусъат бахшидан ба раванди корҳои ободониву созандагӣ, ҳамзамон ҷиҳати таъмини беҳдошти муҳити зист ва баланд бардоштани маърифати экологӣ дар ҷомеа таваҷҷӯҳи аҳли ҷомеаро ба корҳои тозагию ободонӣ ҷалб менамояд. Ҷиҳати солимгардонии муҳити зист минбаъд низ чунин тадбирҳои экологӣ роҳандозӣ мегардад. Ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ ва машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ маҷмӯи чорабиниҳои ҳарбӣ мебошад, ки тибқи нақша чорабиниҳои Ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар қаламрави ҷумҳурӣ бо ҷалби шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудии шаҳру ноҳияҳои кишвар ташкилу гузаронида мешавад. Ин тадбир дар ҳудуди ноҳияи Фархор баргузор гардид, ки сокинон бо омодагии ҳамаҷониба ва рӯҳияи баланди ватандӯстона дар он ширкат намуданд. Гузориш аз маркази матбуот ва иттилооти Вазорати мудофиа. Марҳилаи ниҳоии чорабиниҳои зикргардида дар ҳудуди вилояти Хатлон аз ноҳияи Фархор оғоз гардида, дар назар аст, ки ба ҳамин тартиб то санаи 20 июни соли ҷорӣ ба ин машқҳои амалии ҳарбӣ қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ, захираҳои сафарбарӣ ва шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор доштаи шаҳру ноҳияҳои Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ, Кӯлоб, Шамсиддини Шоҳин, Данғара, Темурмалик, Балҷувон ва Ховалинг фаро гирифта шаванд. Бо тартиб ва низоми ташкили чорабинии мазкур дар қаламрави ҷумҳурӣ сокинони сарбаланди ноҳияи Фархор низ бо гирифтани даъватномаҳои комиссариати ҳарбии ноҳия аз соати 6 субҳ дар мавзеи муайян гардида ба ин чорабинии муҳими сиёсӣ ҷамъиятӣ ҷамъ омаданд. Ҳадаф аз баргузор намудани машқҳои тамринии омодагии мудофиаи дифоии ҳарбӣ, таъмини якпорчагии сарзамин, марзу буми ватан, таҳкими истиқлолияти давлатӣ, ҳифзи ҳар ваҷаб сарзамин ва сарҳади давлатӣ ва ба ин восита ҳимояи сохтори конститутсионӣ арзёбӣ мегардад. Ҳамин тавр шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта таҳти шиори ҳама дар саф як дар ин ҷамъомади таълимӣ иштирок намуда, аз ҷониби масъулини Ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фархор ҷиҳати нишон додани масъулият ва омодагии сатҳи баланд доштан дар иҷрои вазифаҳои муҳими шаҳрвандӣ сипосгузорӣ карда шуданд. Ҳамзамон иштирокчиён дар самти омодагии ҳамаҷониба ба ҳифзу ҳимояи марзу буми ватан, муҳофизати сарҳади давлатӣ ва дар робита ба ин такмили донишҳои ҳарби-сиёсӣ вазифадор гардиданд. Пас аз шарҳи моҳияти баргузории ҷамъомаду машғулиятҳои мудофиаи ҳудудӣ ва омодагӣ ба сафарбарӣ бо ҷалби шаҳрвандони эҳтиётӣ дар қисмати қадрдониву ҳавасмандгардонии чорабинӣ як қатор падару модарони сарбозон ва афсарони дар эҳтиёт қарор дошта ҷиҳати саҳмгузорӣ дар таълиму тарбияи ҷавонон ва иштироки фаъолона дар чунин ҷамъомадҳои таълимии ҳарбӣ бо рутбаҳои навбатии афсарӣ ва сипосномаҳои Вазорати мудофиа сарфароз гардонида шуданд. Ситоди минтақаи мудофиаи ҳудудӣ, ки дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фархор бо иштироки васеи ниҳодҳои марбутаи давлатӣ, сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳия доир карда шуд. Дар рафти он масъалаҳои дахлдори соҳа, муваффақияту пешравиҳо ва камбудиву монеаҳои ҷой дошта дар самти фаъолияти сохторҳои зикргардида мавриди омӯзиш ва таҳлилу баррасии ҳамаҷониба қарор гирифт. Бо эълон шудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳунарҳои қадимаи тоҷикон аз нав эҳё гардида, ба пайдо ва муаррифӣ намудани ҳунармандони зиёди заминаи воқеӣ гузошт. Аз ҷумла дар шаҳри Турсунзода амалӣ гардидани ин ҳадаф самараи хуб ба бор овардааст. Гузориши ҳамкоронамон Фаридуни Субҳон ва Садриддини Иброҳим дар ин хусус. Сокини шаҳри Турсунзода Тилавмурод Каримов аз замони мактабхонӣ ба ҳунари рассомӣ шавқу рағбат пайдо намуда, баъди хатми муассисаи таълимӣ барои ривоҷу равнақ додани истеъдодаш ба омӯзишгоҳи рассомӣ ба номи Мирзораҳмат Олимови шаҳри Душанбе дохил шуда, аз устодон нозукиҳои расмкаширо аз худ мекунад. Баъди хатми омӯзишгоҳ то имрӯз муддати 46 сол мешавад, ки бо истифода аз рангҳои мунаққашу дилчасб зебоӣ меофарад. Ӯ дар ин муддат ҳунари расмкаширо ба даҳҳо шогирдонаш омӯзонидааст. Бархе ин роҳро идома дода, дар муассисаҳои таълимӣ ҳамчун омӯзгори фанни санъати тасвирӣ кор мекунанд. Аз устодашон маслиҳат мегиранду ӯро ҳамчун роҳнамо дар фаъолияти хеш медонанд. Шогирдонро мо аввал бо тасвирҳои оддӣ, нақшу нигор бо қалам, баъдтар онҳоро рангубор додан, баъдтар сохтани баъзе намудҳои кундалҳои хурд ва баъд аз он ҳаҷман калонтар ҳам шинос мекунем, ҳам бачаҳо ҳамин корҳои наққоширо иҷро менамоянд. Махсус барномае ташкил кардем, ки давоми ҳамин таътили тобистона шогирдон аз мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр омада дар ҳунаромӯзӣ ҷалб шаванд ва инчунин вақти худро бедарак сарфи дигар корҳо нанамоянд. Тасвири манзараҳои зебои кишвар, ороиши нақшу нигори миллӣ, офаридани деворнигораҳо дар дохили биноҳо барояш илҳом мебахшад. Кӯшиш менамояд, то ҳар нақшро бо сабку услуби хоси худаш рӯи коғаз биёрад. Ҳоло бо шогирдонаш бештар ба ҳунари наққошӣ ва кундалнигорӣ машғуланд. Мо бо шогирдон ҳаракат дорем, ки ҳамин намуди санъати наққошӣ ва кундалкориро бештар бароҳ монем, чунки бо иқдоми Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карда шуда буд. Барои эҳёи ҳунарҳои мардумӣ басе муфид ва як роҳнамои бисёр муфид буд. Бинобар ҳамин имрӯз шогирдони зиёде дар маҳфилҳои рассомӣ, расмкашӣ, инчунин ба мактаби бачагонаи санъат шомил шуда, ҳамин ҳунарҳои мардумӣ ва дигар намуди ҳунарҳоро аз худ карда истодаанд. Агарчи Тилавмурод Каримов аз рӯи ҳунари рассомиаш зиндагиро пеш мебарад, дар баробари ин дар қалби насли наврасу ҷавон ҳисси зебоипарастӣ, дӯст доштани манзараҳои нотакрори ватан ва арҷ гузоштан ба арзишҳои ниёгонро эҳё мекунад. Ӯ бо ин ҳунари худ дар бисёр чорабиниҳои сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ иштирок карда, маҳсули дасти хешро ба дигарон муаррифӣ намудааст. Мусобиқаи ҷудо байни бузургсолон дар шаҳри Будапешти Маҷористон ҷараён дорад. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 9 варзишкар дар 6 вазн намояндагӣ карда истодаанд. Шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. Дар рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо, ки дар шаҳри Будапешти Маҷористон ҷараён дорад, Тоҷикистонро ду тан аз паҳлавонони номовари кишвар Эмомалӣ Нуралиев ва Обид Ҷебов муаррифӣ намуданд. Эмомалӣ Нуралӣ, ки ҳоло ҷудокори рақами яки ҷаҳон дар вазни то 66 кило ба ҳисоб меравад, дар даври аввали чемпионати ҷаҳон озод буд ва дар даври дуюм бо намояндаи Испания Нето Чинаро сабқат кард. Дар сонияҳои охири дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ Эмомалӣ бо иҷрои як усули зебо ин ҳарифашро ба тахтапӯш зад ва роҳи хешро ба марҳилаи ҳашякниҳоӣ ҳамвор сохт. Ҷудокори дигари тоҷик дар вазни то 66 кило Обид Ҷебов низ ҳунарнамоии хешро дар қаҳрамонии ҷаҳон аз даври дуюм оғоз кард. Рақиби аввали Ҷебов намояндаи мизбон Балин Гомбаси маҷористонӣ гардид. Ҳунарнамоии ҷудокорон дар татами аз оғоз то анҷом бисёр тезу тунд сурат гирифт. Камтар аз 45 сония мондан то анҷоми дидор, Обид Ҷебов бо як ҳаракати зебо соҳиби имтиёзи вазарӣ гардид. Камтар аз 20 сония мондан то анҷоми нерӯсанҷӣ, паҳлавони соҳибноми тоҷик аз як зидди ҳамла истифода намуда, ҳарифашро ба тахтапӯш зад ва роҳи хешро ба даври баъдӣ ҳамвор сохт. Намояндаи мизбон бошад аз идомаи сабқатҳо канор рафт. Рақиби қаҳрамони ҷаҳони ҷавонон ва барандаи нишони тиллои Гранд-слами Душанбе 2025 Эмомалӣ Нуралӣ дар даври сеюми чемпионати ҷаҳон яке аз ҷудокорони барҷастаи гурҷӣ Важа Маргвелашвили гардид. Ҷудокори тоҷик ин ҳарифи пурқуввати хешро ба осонӣ шикаст дод. Дар дақиқаи дуюми вохӯрии ҷудокори мо бо як партофти зебо соҳиби имтиёзи вазарӣ гардид. Дар дақиқаи сеюми рақобат бошад Эмомалӣ Нуралӣ бо иҷрои усули навбатии хеш соҳиби имтиёзи вазари навбатӣ гардида, роҳхати марҳилаи чорякниҳоии чемпионати ҷаҳонро моли хеш кард. Обид Ҷебов бошад барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чорякниҳоии чемпионати ҷаҳон бо ҷудокори тими бетараф Рамазон Абдуллоев, ки аз сайри ҷавонии ҷудо як қатор аз нишонҳои заррин дорад, ба рӯи татами баромад. Ҷебов ин ҳарифи пурқуввати хешро бо усули буғӣ кардан мағлуб намуда, ба даври чорякниҳоии чемпионати ҷаҳон роҳхат гирифт. Ҷудокори рақами яки ҷаҳон Эмомалӣ Нуралӣ дар марҳилаи чорякниҳоии чемпионати ҷаҳон бо барандаи нишони биринҷии бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 варзишгари қазоқ Гусман Киргизбаев ва майдони диловарӣ баромад. Нерӯсанҷии варзишгарон то голден скор тӯл кашид. Дар вақтҳои тиллоии вохӯрӣ довар фаъолии Эмомалӣ Нуралиро ба назар гирифта, ба ҷудокори қазоқ шидои сеюмро нишон дод ва паҳлавони мо ба марҳилаи нимниҳоии чемпионати ҷаҳон роҳхат гирифт. Дар марҳилаи чорякниҳоии чемпионати ҷаҳон рақиби ҷудокори 27-солаи мо Обид Ҷебов, ду карат қаҳрамони олимпӣ дар солҳои 2020 ва 2024 ва 4 карат барандаи нишони тиллои чемпионати ҷаҳон дар солҳои 2017, 2018, 2022 ва 2023 ҷудокори саршиноси ҷаҳон Ҳифуми Абе ҷопонӣ гардид. Ҳифуми Абе, ки то имрӯз дар вазни то 66 кило дар ҷаҳони ҷудо ба худ ҳамто надошт, дар баробари Обид Ҷебов натавонист ҷилои ҳунар намояд. Дар сонияҳои охири дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ Ҷебов дар як зидди ҳамла Аберо ба тахтапӯш зада, имтиёзи иппон ба даст овард ва ба даври нимниҳоии қаҳрамонии ҷаҳон роҳхат гирифт. Дар марҳилаи нимниҳоии қаҳрамонии ҷаҳон Маҷористон 2025 дар вазни то 66 кило шоҳиди рақобати тоҷикӣ гардидем, ки Эмомалӣ Нуралӣ бо Обид Ҷебов гӯштин гирифт. Ин рақобат на танҳо нишонаи маҳорати баланди ҳарду варзишгар буд, балки намунаи дӯстӣ ва эҳтироми байни онҳо низ гардид. Ҳарду ҷудокор бо ҷаҳду талош ва рӯҳияи баланди варзишӣ барои муваффақият мубориза бурданд ва дар ин рақобат Эмомалӣ Нуралӣ бо ба даст овардани имтиёзи вазари пирӯз гардида, роҳи хешро ба финали чемпионати ҷаҳон ҳамвор сохт. Акнун барои ба даст овардани нишони тиллои чемпионати ҷаҳон Эмомалӣ Нуралӣ бо ҷудокори 26-солаи ҷопонӣ Такеока Такеши сабқат мекунад. Обид Ҷебов бошад барои ба даст овардани нишони биринҷии чемпионат бо Валид Хияри фаронсавӣ рақобат мекунад. Воқеан ҳам имрӯз паҳлавонони тоҷик дар таърихи варзиши тоҷик саҳифаи навро боз карданд. Қаблан аз чемпионати ҷаҳон варзишгарони тоҷик ба гирифтани ду нишони биринҷӣ мушарраф гардида буданд. Ин ҳам дар соли 2007 дар қаҳрамонии ҷаҳон, ки дар Рио-де-Жанейрои Бразилия баргузор гардид, Расул Боқиев соҳиби нишони биринҷӣ гардид. Соли 2024 бошад дастоварди Расул Боқиевро Сомон Маҳмадбеков дар чемпионати ҷаҳони Абудаби Амороти Муттаҳидаи Араб такрор кард. Бинандаҳои азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии Ахбор. Ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. Саломат бошед.